Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Чанд рӯз шуд, грипп будам, рости гап. Ба ҳамиди грипп чанд қа видеорам накардам. Лекин рекламаош дард дорам ва маҷбур шудам, ки видео кунам. Ва касоне, ки ай мо реклама гирифтагианд, мумкин як рӯзи рекламатон дер шава, ай рӯзи гуфтагим, ба хотире ки мобайнда чанд рӯз пропуск буд, видео нашида буд. Анакӯз бо Худо гуфта хестем, сар кардем кора. Ҳама рекламаотон хулоса ба навбат мешава. Мисол, шумо менависед: «Рекламаи ман куҷо шид, ай ман куҷо шид?» Ҳам дафтарчаи кабуда навистагим ва масалан Манижа, Парвина, Саида, во ки ки подряд рафтагианда. Манижа тамом шуд, Парвина мешава, Парвина тамом шуд, Саида мешава. Барои ҳамин шумо ягон майда переживать накунед. Подписчикои хушрувак, мара гӯш кунед. Одамое ки мегӯянд, ки уже дер шид Фаберлик да кор омаданда, ягон майда дер нашуда. Ина Зайнаб Лайфа медония, Зайнаби эне Зайнаб Лайф не, Зайнаб Вкуснов канал дошт ку, ози Зайнабе ки либос мефурӯша, ҳаваям Фаберлик да дуромадагия. Баъд ман худам лично гуфтум, ки Зайнаб, чӣ ба Фаберлик да дуромадӣ? Ту да дар кораи ҳами кор, бизнесаш нормальный ку, ҳамаш зур, ягон камбудӣ надора. Леки Зайнаб гуфт, ки мада маъқул шуд, ман успехи ҳамин Саида, дигару дигаро дидум, мотиватсия гирифтум ва гуфтум, ки ман бояд ҳамин корро попробовать кунам, ман ай уҳдаш мебурам. Хулоса, ака, гӯш кунед, нигоҳ кунед, ава ягон камбудӣ надора, бизнес как надо, савдош как надо. Не ки ман гуфтам, ки масалан, чӣ дар кораем туда Фаберлик одамковӣ? Вай мега, ами аввалаш қинай, тамом усуш худаш дигар рафтан мегира. Мега, пули зиёдӣ кида мешиҳат мекуна. Барои ҳамин, апай Хусейн, манам сар кардам, гуфт. Ва дар муддати кӯтоҳ Зайнаб уже директор шудагиай, духтаро, директорай, директори чанд фоизаи шудагиай, командаш зурай беҳад. Ана касе ки ҳозир мехоҳе кора сар кунед, уже метавонем, ки сразу қатъи Зайнаб ҳамкорӣ кунед. Рақамҳои Зайнаба ман шумода мемонам дар ҳамиҷа, ватсапша меброем, менависеша, вай группашда добавитон мекуна, одам меоватона. Одамёбӣ вайда проблема нест, духтаро, барои ки ҳама клиентҳои бозори Садавод одамои Зайнабанд. Барои ҳамин ҳатман рақамҳои Зайнабда бинависе, ҳамкорӣ кунеш қатиш дар соҳаи Фаберлик. Қатъи аз Зайнаб медонед, чӣ плюс дорад, ки шумо ҳамкорӣ кунед? Кирдора скидка қатъи мехаред, нархҳои оригинальный, арзони Турция қатъи мехаред. Як плюси дигаи шумода. Ана не ки бо чи, 4 рӯза ки дига мондаи то каталог тамом шавир. Агар шумо ҳамин рӯз бинависе, аъзои ҳами компанияи Фаберлик бишед, 4 рӯз да уже метавонед шумо ягон звание зур гиред. Барои ҳамин дер накунед. Рақамҳоро дар рӯи экран мемонам, Зайнаб насчет Фаберлик. Так что натарсида бидроен, дар группаи Зайнаб кор кунед. Машахон торт кадай, ҳамина хушрӯ кадай, ки Равшан омадай, дидиш, дасташ қати кандайша, фигураш безебсеха, болаоша бурида сар кадай, лалиша би қадарай торташи қаҳак. Ва иҷода чай питья карданем. Анаки торти шумо чӣ ном дорад? Торти мо рулет. Рулет. Хай, чӣ хел мебуред? Хай, хӯрем. Буред, хӯред. Тез буриед, ки оз бо як ҳама додувой доранд, ки и Равшан чӣ ба ҳамин нигоҳш накардӣ, омад, якта зад. И чӣ хел чӣ мои бегаи рӯз ба торт пухтед? Охир Равшан гуфт, торт мехӯрем. Тортик, тортик додайсам. День рождения Равшан. День рождения Равшан. Як солда 10 бор. Як солда чанд бор, Равшан, день рождения дорӣ? Ама чилаки мети? Чилаки. Абоюра подписчиков равнолюбат взрыв мозга шид. Абоюра дид. Ай, чӣ кафай. Бафту равнали меканем, чун айсар мекунем. Нафурдаг зард ранги дьявола ами абоё нишон тунтуюм. Ай, тури намитон дар назар. Дар назари ман кунӣ. Биби дидаги ки на, подписчикон, нигоҳ кунед. Эне и або. Ин ами ана чишмои а дьявол. Ин неста, ай хонача итари гӯш. Ами ам ранги дьявола, ина дута чишмаша. О, ду чишм даҳанш ранги дьявола. Ма да уқа маъқулам нашта будум. Хай, Германия омадам, дар назарам шуд буд. Ана ма мехоҳам сафед кунам, и зимистон гузарам, гуфтум. Не, светлый, хушрӯ. Рӯшан, хеле зард, фиолетовый. Ана кози мехӯрем. Тортика мехӯрем. Намеомади ану мардуми дига. Вай мардум Ҷес вай рӯйхати намози Дилафрӯз. Вай мардум мегӯяд, вай ишта паластар миям, вай ишта телефон дигар. Ха чой мерезем? Ма? Ду бакал овардам дар кашода. Ту гуфтӣ ки бисёр бакал Ами рӯз ай овози ами ку нервим вайрон шудага ай овози ина Вақте ки и ҳашт и кӯдак О, вақте ки ҳашт пагай дига биби мебе ман мерам. Ман мерам ягон ҷой мехонда мебром мерам. Балки ба асаби ман уже вайрон шудагиай. Шумо мефаҳмед? А? Шавшар? Ман мерам, майли? Худтон месте қати биби, окей? Не, ман ай овози шумо мегирезм мерам. Майли? Бира Мегӯй ва шаҳри гишнагӣ омада бошам кӯдак. Чӣ не? Ҳамоқа имура ғам метия ба дараҷаи олиш бовар кунед. Э, уста. Хоб буд Один короче. кусочек. Хоб буд короче. Гуфтем хона ки сар бедор меша буда. Э, шаб бедор меша девона нара. Хесту механа хест нахест мучик ужас муна. Бихе бихе не. Торт уса пари дар ҷош. Э, подписчико як аз комментария Дилафрӯз нависта ки худтона иқа бой мегиред даротона бичихеле. Ман духтаро вақте ки айму чӣ омадам ку Европа трезомонамам хали буд резко трезоро алиш кардам да пластик кардам ин иҷара мо нав сохтем да дарозтар барои мошино пластик кардам ҳавли успеть накарда будем дароро алиш кунем да ният да буд ки дарорам алиш мекунем неким вақте ки иро алиш кардем и ҳавл мешавад тар мешавад намешидани э дафша ман гуфтам ба ҳаво ҳаво намераса ҳеҷ вақт трезои чӯбира пластикати алиш накунем мумкин ягон пластикҳои высококачественный бошад мо айромсар нахаридем ма яки ҷои дига гирифтем баъд ман гуфтам ки не ман дарома алиш намекунам барое ки дарои чӯбии сахта ки хушрӯ омада анами дароз тариниам бошанд маъқулан ҳам вақт имконияти алишкунӣ буд ман алишро накардам ва пушаймон шудам ки ман ҳами трезоҳоро алиш кардам баъд трезоҳо ду таваққаи калони хушрӯ буданд ҳозир сетагаи бемаънеянд гӯй ки мо оши палав хӯрдаиста бошем лаъли калон тарелкаҳои калон инам хеле соати 11 шавай Мо инамҷа ужин чой дорем. хӯрдастем чихе ужин кардем ку Ин пирикусай пирикус. Ана ява чи дига омад Ин бача оз мебра мерава тамом дигар намебра. Мағз мекуна ба ман мекушум шада чӣ мебара дар дасташ нагӯ О, гуфти аму равшан, оҳ худои ман. Я пишак ба фикрам бо омад дар ҳуйшид пишак омад ба навбат меоянд да ино Биташа хай биташа ирам аму хай истод. Ки Я? пишак маш. Доди барсикор овқот. Ҳа. Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз чандум боша? 22 ноябр. Ана ҳаво чун ҳамешагӣ хушрӯ офтова қулнима қоқ мешава имрӯз худо хоҳа. Чӣ плано дорем? Ман ҳамқа кор дорам Дилафрӯз як ҷо бурданим. Худи ҳамин минусе ки дар поёни корвон зиндагӣ мекунӣ духтаро меяд ки беҳад раҳ дурай мошин набоша. Ман насиб боша ак медонед чанд қашед ман мошин надорам пиёдаем я шаш моҳ шид ҳам қашид баъди соли нав насиб мегирем мошин худо хоҳа худо розӣ боша баъди соли нав ана к инами рафтан проблемае бовар мекунед ҳамин қадар раҳ мара ғам мегира рафтан. Ай, кӯдакҳоро мактаб пахтав рӯй кардем озим ҷора ҷамъ мекунам баъд ай пайи кор бурӯи берун мешем. Духтарако инами курткарам ай Москва харида будам шараф да овардум оли ира намешум ба фикрам ай тарсма ана нигоҳ кунед ина курткаҳои ами синтепоновӣ ки ай Германия оварда ки ҳазор бор ина чихе яркий ай гудак чиркин мекуна мешумшон ҳазор бор ҳичи намешидан диден и костюми ҳеварма костюмш дар хонаи мо мемона кам кам ана чи инами курткаҳои чи ина и куртка Бо амраи ами як курткаи сиёи дигаам аста, 10 бор шуштам, ягон чи нашидай. Аввая ки шумо меге, ки як кас навистай дар шуд куртка, ки апай хосияту бояд вая да стиралка мешти. Омада чӣ шудам, стиралка да шутум, тамбали кадак. Ина курткаҳои гудако, ина курткаҳои гудако. Оли ҳамин гриппи масоз нашуда. Ҳама курткаҳоро қариб ая магазин гирифта будем, ай Германия. Ҳамаша мешум ку, ягон чӣ намешавам, бовар мекунӣ? Ӯ просто сифаташ паст будага, ё ки гуфтиян, ки дар болои плитамонша соз мешава, айсар вай намешава, вай титпитшидага уже. Просто вай вая партой обидная. Ма як сезон даже напӯшидам вая, як сезон ақаллан ма мепӯшидам, остинош чиркин шуд, ма шустумша. Ма як сезон даже напӯшидам вая. Ана ма ҳайрон шудам, ки ирам амраи ҳамун боша, ҳамахелӣ боша. Курткарам сола Германия рӯй кардан, як сол пӯшидум, ирам да стиралка мешум, ҳеч нашида. Просто вай сифаташ фач будаги. Қолин сари соати 7 хестум, соати 7 хестум. Ай қолин дуд биромадиста, даисмонда гудоншакупо гирифтум, чапанаш кардам, уже қоқ шидай. Ира дар коридор партуфтан дар кор. Ирӯзам ҳаво зур, ира бине, точно мода зимистон намешава, мегешмо. Чимчиқоқ алафо савз шудиян. Чӣ хеле гуфтум, саатбаргое ки қоқ шудан, ай сар зинда шидиян. Ями гуло аввали баҳор дам хеле сирхак мешаванд. Ай, ина бовар накунед, мухча кадай. Ина бешухи мода нав баҳор шидистай, аҷиб. Ина ишам баҳорон шуд, баҳорон шуд. Савзорам нав буромадистиям баъди борон. Ҳамин нав сифат балои ҷон, тамошобинон. Садбарг да кор доштем, омадем, кора буд кардем. Байнами духта гуфт, рафтем KFC, гуфт, омадем. Инамҷа ҳички коктейл гирифт, маам гирифтум. Дурушнем, қадари ях дора, э молочный коктейл ях. Пишкоз боғ куриш омадем. Ними ҳайкалае ку, чанд моҳ шуда, уже пусидай, латаш намекушоямша. Мози фикр дорум, ки и ҳайкала ягон кас нодуруст сохта, ягон ҷуш ягон касда маъқул нашта, ай комиссия нагузашта, ки има як сол қариб мешава, ки ҳамҷада таи чодардай. Шумо чӣ фикр дорем, подписчико? Ҳайкал ай комиссия мегузарад дар Тоҷикистон, баъд даҳанша мекушоянд. Короче, янам хеле ой навигари, подписчико, столора клеёнка кашидиян. Навигари ис чанд қашид, хе пиёда наомадам. Поймол накунем, гуфта гулои парвариш кардагии моро. Хай, центр буд, центр айда духтаро. Центр гуфти. Ҳамуро мегӯем, ки мо биёем дар шаҳр зиндагӣ кунем, дар и хонаво, дар хонаи биби. Ох, бо кӯдакон сари бибиро вайрон мекунанд. Биби мега, медонам, шумо намеоем, мега. Нек мегум, биёем амҷа, мактаб, садик, ҳамаи чиз аст. Сексия ба хон биби, сексия нест, танга чи. Дилафрӯз планоша гуфтеса, чӣ кор мекунем? И калонша мо саховат корвон мерем, ман видео мекардам. Ҳамун гадоое ки безеб будиам, мо ба ӯ сарошона нахриз ки мебарем. Дигаро хушишон намедем, мо ранги дигаро пулшо метиҳем. Пул метиҳем. 500 сомон метиҳем. 500 сомон, подписчико. Чӣ мехоҳӣ, камушду марам пулдор мешам. Ай куҷо пулдор мешиам? Ман намедонам, на ки мешам. Намедонам, на ки мешам. 500 сомон метиҳем. Хуб, гӯшо метиҳем, чиза бихарам. Итане бибим гӯшон дод ва ё гӯшта чӣ хел мепухтам, ман намедонам. Бадек да алло. Куҷо? Биби гӯш дода да кадом идея чия да чӣ кай дода буд биби? Биби хар кардам, гӯш дода шуд. Ама мегӯм, ки ва ё хона надоранд, чӣ мепазам ва гӯшта баъд дуздия гӯшту гӯчка парам. Фаҳмо, расидем, чахчах када ашанда. Ва як духтара комментарий нависта, гуфтум, нагуфтум, ки аму Раҳмонали илтимос ҳами карад, ай пулиш куртка хариша. Ман гуфтум, ки ҳеҷ ка нагуфта, вай дута курткаи зард дора. Ина Дилафрӯз медора, одама хел кардем, ки вай яктай чандтам хел курткаи зард не, аму зарди ярки марковни чандта дора? Ятиш хеле не, ятиш материалш хеле ина ранги инамия, ятиш синтепония. Ҳар душа ай Германия харидагиай, яча дуса чанд евро ана чӣ гирифта буд, кредит гирифта буд ай магазини Отто. Ӯ 2000 чим чанд сум шуда буд, ки ӯ то пулиш наброя. Аммо якумгиша ҳамқа гирифта буд, дуюмгиша пешай омадан ай магазини Томи Чумчи ҳами дусаду чандтаи дига харида буд, бо акция шида буд. Ӯ чизои қимат мехара, качествен мехара. Он кроссовки зарчаку Адидес, Адидес гуфти худам, чим чанд сум харида буд ай магазини Дойчман, барое ки брендовия. Ҳоли 100 сол дига мепӯша, подписчико, ба ура навбатш мераса. Ранг ма курткои 300 сума, ки синтепоноши сусу мерава неста, дилтон ягон майда насӯза. Ашандро омадаем, не каду 4 сомону 50 дирам, не, 8 суму 95 си. Ай кадомиш гирем? Ма мегум, нимира гирем. Чӣ харидем? Кулча, макарон, сета ролтон барсикода, як пазл биги. Хай, мира зардаки хушуша. Майли, майли, бар куҷо шукуфа, Дилафрӯз? Майли, ю калон вазбине. Кофе гуфтагим, нав буромадагиам ку, жардин 3 сомону 65 дирам буда. Ҳозир ё айё мегирам, аввал айё мегирифтам, редко меёфтум бо юра, ҳозир айнаи мегирам. Латте, мокачино, капучино. Мебром бо товар. Инака гудакбон мондум, ёра Фаромарза омад. Дилафрӯз гуфт, ки ман мерам пеши Манижа. Ман гуфтум, майли, ман сиёма мерам, ҷан меоя қатъиан бура. Гуфтум, ман гриппум, ҷо намерам. Ана баъд чи номуш чи, Фаромарз омад, мега: «Э, ту як ҳодиса, чӣ кор кардиян? Товарора ай чӣ гирифти?» Яъни раисо хов, ҳардуш Фаромарзу Маша хов дар хона да зал шиян, ки гудако ҳардуш ба товаро омадиян. Испане равшан мебром дадра гора товаро хӯрдаги чие даҷа, бузчаро майда майда кардиян дар онҷа. Нам та товар дар пушон бизанама ба мед, ки шумо гудак бони доре. Иҷа гурех иди испан ку, полный гурех та нест дига. Омадак омад, мегири бо мисли даста қабл иҷа биёфти, тарса мегири бо не. Дидей на, ки ма ба мед, ки ё гудак бони доре, о товаро қатъиан мара шикастиян.